ассалому алейкум бонувони азиз, ман Расула Фарида, яке аз занҳои муваффақ ва директори ширкати Фаберлик. имрӯз хостам дар бораи як мавзӯъ бо шумо суҳбат кунам. бисёриҳо мегӯянд Фаберлик дурӯғ аст, банкрот хоҳӣ шуд. ин гапи одамони номуваффақ аст, ки меҳнат накардаанду мехоҳанд муваффақ шаванд ва соҳиби пул шаванд. Фаберлик ҳама он чизе ки барои рӯзғори мо дар кор аст дорад. чизе ки хоҳем бо нархи дастрас метавонем харидорӣ карда. офисҳои ширкати Фаберлик дар наздикии хонаи ҳар як кадоми мо аст. мехоҳед бепул, яъне ройгон ба Египт сафар кунед? пас чиро интизоред? биёед дар ширкати Фаберлик номнавис шавед ва ба Египт сафар кунед. мо дар ҳар як 21 рӯз ойликаҳои худро мегирем. ба ғайри ин ҳама бонусҳои худро дорад ширкати Фаберлик. ай ҳама статуси паст, ин статуси директорӣ аст ки 5000 сомон ойлик дорад, бонусаш бошад 20000 сомон. статуси старши директорӣ, статуси серебряни директорӣ. дар ҳар як статусе ки баромадӣ ойликҳо зиёд мешад, бонусҳоям зиёд мешад. чиро интизори замони меҳрубон дар хона нишаста хариди рӯзғори худро мекунед? ба ғайри ин ҳама ба дигар шаҳрҳо, ба дигар давлатҳо саёҳат меравед ва соҳиби пул мешавед. директорони муваффақи мо аз ойликаҳои Фаберлик соҳиби якчанд хона ва автомобили худ шуданд. оё шумо мехоҳед зиндагии худро иваз кунед ва аз ягон чиз худро маҳрум насозед ва ояндаи худро шукуфон созед? пас чиро интизоред? ба рақамҳои дар экран буда нависед ва ҳамкории худро дар ширкати Фаберлик оғоз кунед. мо шуморо интизор